Бахайр, як қиссаи навбатӣ барои бародарои дурай ғариб. Як группа дворникҳо як манзили маконда кор мекунанд. Як дворникаш айёвон будай, хай корам дили одам мегира ку территория калон. Як саҳар хеста, як фикр кадай, гуфта из рафта кор кадан дар кор неста. Ҳами поша гирифта то сари зонара бинтават кадай, ҳама хай ялинчи када, ялинчи када омадай корда. Ҷурош пурса: «Ҳа, Мансур, чо кард, чӣ гап шид?» «Э, брат, — мега, — э, брат, биям бари саҳар дивида ай хона буром, гуфтум корда дер намонум, бала по то хӯрд. Хай, — гуфта, — ти нами ягон кори лёх ки одих каданги, ягон кору бор макна, сира ти курпу макна, мезана хова. И сағеро арақ шапа кадагӣ меоянд, мебинанд ховай, мегиранд, ай пои бинпеч кадагӣ бинту ҳуй мекунанд, и пода мебанданд, ай пои росту ҳуй мекунанд, пои чапада мебанданд. Як 10-15 минут мезгарад, тело мекунанд, бедор мекунанд. Хеб, — мега, — бегашид, бирем охи. Мехеза, ҳамун пое ки бин нестай, ҳамун пои ялинчи када, ялинчи ялинчи када мерояд. И биродаро мепурсанд: «Ҳа, нафаҳмидем мо тура, и под бин бастига, и под ялинчи мекунӣ?» Э, гуфта, ховола будум, аи шумбур омада, бо и пои бин бастихти ялинчи када мероя, мера. Сарбаланд бошен, ҳамеша худтона эҳтиёт кунед.